Полный ранг айда мақсад отдельный сиё, отдельный мақсад зард. Чи цвете боша отдельный мақсад сантиметр ранга и ҷоно меша. Намера. Беша гарантия. Я мақсад шикастем барои санҷиш да. Ana yo chi aka? Yo sokulyan aka. Sokul. Ha, şunu izle. Nerede çıkılmadı? Ana akajon dastavka ast, dastavka. Dastavka ба ҳама минтақаҳо тӯштим аст акаҷон. Мисад Бепуруш топ ҷой aka. Sokul 3D. Ай се расета дорем модира шуда хай. 14 ta şakallar mı bu? Akajon ya boru mo tayo. Kase de ma'qul shawad omada ina giran. Я те сокулyan мақсад дактилерам задаш мешава. Бале варианти бисёр мақсад фазака самаш мешава. Адрес мо шаҳри Ваҳдат, деҳаи Ширкак, назди бозори строителӣ, пушти магазини Табассум. Маълум ҳамҷо рекламон аст. Номерум 076 30 08 08. Салом алейкум ака. И нархои Ваалейкум фасад ассалом. фитнур гап занед. Акам буд якумгиш мақсад 80 сомон мешава. Дуюмгишам нархи ҳамои 80 сомай. Сеюмгиш 95 сомай. Ин сафед аст, рангш катга. Сафед аст 10 сомай. 110 сом. Бале. Ana i коричневый ай чиқара? 3D мақсад ба ранги зардаш, мақсад 95 сомай. Ина я? Ав 95 сомай. Квадраташ. Квадраташ 95 сом. Квадраташ 95 сом бале ака. Ana ish akajon. Ишака 85 сом. Ишам 3D мақсад ба обычный симент 85 сом просто химикат дорад. Бо нархош рангш кати фарқ мекунад як. Бале. Ака лазерный свет вай 90 сом. Ина я? Ина вай, ранг сафеди сиёҳ. 100 сом ака вай нархш 100 сом квадрат метрш. Низардш 70 сом мақсад однотонный свет. 3D 620 сом сафед. Ана мақсад низардш иш 90 сом. Сиёҳш 80 сом. Ana коричневый. Иш. Ин коричневый 90 сом. И сафед мақсад ба чиз 110 сом. Ишам 90 сом акам. Сафед сиёҳ иш 110 сом. Сиёҳ 70 сом. Жон гарантияш чӣ хеле бад? Чака кафолатш 15 то 20 сол аст. Мақсад рангш намеравад. Ин акаҷон ин рангира мақсад чӣ кина чӣ прайда. So и рангш намера, рангш места, ягум чӣ намеша, ранги бурчатка ор неста. Полный ранг айда мақсад отдельный сиё, отдельный мақсад зард. Чи цвете боша отдельный мақсад сантиметр ранга и ҷоно меша. Намера. Светша гарантия. Я мақсад шикастем барои санҷиш да. Ин ай бетон тайёр меша, мақсад симент. Марка 500. Полный ранг аллараш мешава. Ранги бурчатка бори хели як тарафша ранг ба вай када. Не, мақсад и полный ранг ай. Барои ҳам хизматтар кард. Ana yo chi aka? Yo sokulyan aka. Sokul? Ав 75 сомай. Ҳамаш я нархани 75 сомян. Ишам 75 сом aka. Квадраташ 75 сом. Як квадратта чанга мерава? Коричневый. Аи 14 дона. 14 дона мерава. Ha, do'stlar ezisina. Vitrinada chiqil mebo'yad. Колонош чантай мерава як квадратда майдош. Майдош 8 таш як квадрат мешава мақсад ё чортаганда 8 донаш як квадрат меша. А колонош 13 ё 14 таш як квадрат мешава. Тосуша намедонам, хай ҳамаша мезанем, мебурем, проблем нест. Ё мақсад донаякиада ин чанд таш як ҷоя, ҳа? Ои 4 таш як ҷоя мақсад ва иш донаякиан отдельный. Фаҳмо. Май сафедо ҳам ҳамун нарха? Сафедо ҳам хеле мақсад сафедо 65 сом, 60 сом.
ана акаҷон доставка ҳасте? Доставка доставка ба ҳама минтақаҳои Тоҷикистон ҳаст якаҷон. 3D мақсад соколи 3D ай се расцветка дорем модификация хайр бо иншалло под заказ мешава ягон проблем намешава иншалло мекунем иншалло любой расцветка. нархошон чӣ хелак? Нархош ака 75 сом соколни барои сокол. ана акаҷон нархи ёра гап зан ка این نرخ اینو اکر همین 55 تا 60 سومونه بیش با بیای باز این نرخ سودا داره با سوداش میکنی онаш чӣ хелак нархш این 70 سومونه нархои نرخ این 60 سومونه با ارزونشون باشه اینا برای ما تیار کسی معقول شود اومده اینا گیرن نرخ ارزان خطی бо заказ катиам тайёр мекунем ها چی با زکات کدوم خود ویبرش نه هم ویبر خطی مو ریختن دیگه خیلی ویبر که خشون معقول باشه این آدما هر خیلی ویبر میکنن سرخ سیاه زرد ملوشنی سفید بعد ҳамун рангош همون ёфта метавонед шумо رنگاش هست تیار ما با تیار رنگو نه مرحمت اومدن گیرن яке соколне мақсад дар клерам задаш мешава ҳама тарафа мақсад можное например мақсад стенадам пол метони зада соколни отдельно меша зада нархиш 70 сум акаҷон ина мехе мақсад болош ранга яки ранги ҳам бушадка тайёр мешава фақат рӯш краска мекунед рӯш мақсад где-то 4 мм краска 4 мм краска чара намуд буршадка буда иҷо ҳама намуд мақсад буршадка ҳастан ҳама намуд мақсад ки қолабои наванака номика мегам вариантҳои бисёре мақсад падзакас ҳамаш мешинишам адрес мо шаҳри ваҳдат деҳаи чиртак назди бозори строительный пушти магазини табассум маълуми ҳамҷо рекламаон ҳаста номерон 76 30 08 08 акаҷон хоб саломат бош дӯстони азиз дар канал меҳмон бошӣ ҳатман зангулаш қатъи обуна шавиду я лайк қатъи дастгирӣ кунед нархҳои ягон чи дар кор боша ба комментария нависед ҳама вақт аз мо ҳаракат аз аллоҳ баракат